Салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен, иншааллоҳ ки хубен ҳама. Дар ин видео вазъияти мардуми ай Россия ба Тоҷикистон мерафтагӣ ва нафарҳое ки ай Тоҷикистон ба Россия омаданиянд, вазъияти нафарҳое ки патент супурда ва патент гирифтаистиянд, чӣ хеле ва нафарҳое ки мехоҳанд ки граница перескат кунанд, ба шумо маълумот мерасонем то ҷое ки худмон маълумот дорем. Видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед. Барои паҳн шидани видео ва пешравии канали мо лайк ва подписатсияро биҷихен, беҳад дастгирӣ хуб мешава, ҳам миннатдор мешем. Ва нафарҳое ки тамошо дорен, кадом нафарида ки билети ҳавопаймо аз куҷое ба куҷое боша, номерҳои мондагимда метавонед ба дили пир билети ҳавопаймо харидорӣ кунед. Ва нафарҳое ки дар Россия қарор дорен, мехоҳем ки билети донишҷӯӣ, яъне студентческий билет кунен, метавонем ки бигирем, бигем дилпиряй договор хати донишгоҳ дора, баъд аз гирифтанам бигем дар ки ҷое ки тафтиш кунанд QR-кодш хати мебинанд ҳамаша беташвиш. Ва сар мекунем мавзӯра. Пеш аз мавзӯра сар кардан, бародарҳоимон ки дар аэропортанд, дина ҳамин суратароӣ кардан ки мемонум, нафарҳое ки аз спецприём овардану ва ба аэропорт бигем роҳишон кардан, худтон бинем ки чӣ қадар зиёданд. Ҳатто гуфтанд ки қариби ними самолёт нафарҳои депортатсия кардагӣ буданд. Яъне ин чӣ маъно дорад ки тафтиш сахт аст барои он нафарҳое ки документ дорен ва нафарҳое ки документ надорен. Ҳаракат кунем ки бигем эҳтиёт бошен, то ки камбудиҳо худмонда нашавад. Айни замон бигем нафарҳои документдоршам, нафарҳои РВП, вид на жительство, ҳатто паспортдорҳошам ба сабабҳои хурд бигем камбудӣ ёфта, аннулировать карда, депортатсия карда, роҳӣ карда истиянд. Эҳтиёт бошен, хубтар аст. Ва вазъият нафарҳое ки ай Россия ба Тоҷикистон рафтанен, нафарҳои мерафтагида ягон камбудӣ нестай. Беташвиш ай ин тараф рафтан оромона бигем метавонед ки бире дар таможни контрол, айн паспортам боша, ҳолати боша, документам накарда боша, мигратсиони карта, регистратсия, патент ё ки депортатсияам бошен, таможни контрол шуморо манъ намекунад, пурсупос намекунад, мебарен мерен. Ва нафарҳое ки мақсад депортатсия бошен, бигем ки ҳастанд шиносое ки дар аэропорт гузаранд, айдамадед ва бародарҳомон ҳастанд ки мақсад яке пурсупоста спецприём роҳӣ накунад гуфта, билета ки гирифтем, номерҳошонро роҳӣ мекунем, ҳаракат мекунем ки роҳӣ кунем, ягон камбудӣ нашавад. Нафарҳои меомадагӣ чӣ хела ва чӣ тавсия метем? Мо бигем ки на мегем ки биёен, на мегем ки наёен. Мо вазъиятро ба шумо мефаҳмонем ва шумо худтон хулосатона бирорен. Видеоҳои пештараро тамошо кардем. Нафарҳои гузаштагирам буданд, нафарҳои гардондагирам. Ва то ҷое ки мо дидем мақсад мардум мебарояд, як 70% самолёт, 70-80%ш баромадаистиянд. Вале нафарҳои депортатсия карда, гардондагирам ҳастанд. Иҷада бигем буданд нафарҳое ки омадан документ мекарданд дар Россия, вале дар аэропорт камбудӣ ёфта, видварени депортатсия карда бо обратно роҳӣ карданд. Ҳатто дар ҳамин рейси омадагӣ дамадедва бидем буд нафаре баромад, гуфт бародар, ман ягон документ надоштум, гузаштам. Барои ҳамо ҳар гуна ҳолатҳо шидаистад. Мо биёем бигем нафарҳои депортатсия кардагӣ мегӯянд наёянд ки моро депортатсия карда роҳӣ карданд. Наёем бигем нафарҳои гузаштагӣ мегӯянд вой ман накне, мо ина бе ягон камбудӣ гузаштем. Яъне ҳамин хел ҳолатае, вазъиятро мефаҳмонем, худтон хулосатона бирорен. Ва масъалаи патентгирӣ чӣ гуна аҳвол аст? Чӣ хеле ками аэропорта мегем пеш нафарҳои мегардондагӣ камтар буд. Айни замон бигем сабабҳое ки аҳамият намеёданд, сахт қапидагиянд ва ба сабабҳои хурд гардондаистиянд. Патентам ҳамин хел ба сабабҳое ки пеш бигем граница перескат мекардем, 3 моҳ нашида меомадем, бо патенти нав мегирифтем. Ё ки патентон аннулировать мешид, муддати 1 сол ба қонун иҷозат нест патенти нав гирифтан. Патент мегирифтем, мақсад аҳамият намеёданд, сабабҳои хурдавон мегирифтем. Айни замон патентгирирам ҳамин хел ки мақсад сабабҳои хурд, ҳар як сабаба аҳамият дода патент наодестиянд. Яъне ин маънои ӯро надорад ки ҳамада патент наодестиянд. Нафарҳои патентҳошона гирифтагирам ҳастанд, вале нафарҳое ки патента наметиҳанд зиёданд. Ва дар масъалаи экзаменшам шикоятҳо беҳад зиёд аст ки нафарҳои зиёда ғалтондаистиянд.
ҳатто мо дар михе гуфтанд ки бародар мо экзамени патента гузаштанда русиро ки хуб намедонистем ғалтондан дар ҳамои экзамени патента супуриданда моро депортатсия кардан, видварения кардан, русиро намедонем гуфта. ва нафарҳои мехоҳанд ки граница пересекат кунанд. айни замон баъзеҳо мегӯянд ки мо бародар бароем дар омада наметонем, моро манъ мекунанд. ин хел несте ки шумо бароен ин баромада баробар шуморо запрет монанд дига дар омада намонанд. ин хел ҳолат намешавад. агар ҳуҷҷатҳоатонро тафтиш кунед пешаи баромадан запрет навиез набошад, рафта омада метонен. ва ай ҳама хубтараш дар ҳолати ҳуҷҷат надоштан барои 3 моҳ пас биёем, барое ки дар ҳамин масъала вақтҳои охир беҳад сахт қапидагиянд. бале мешавад ҳолатҳое ки 3 моҳ нашида медароен, вале патента месупорем, патент наметиҳанд. ё ки медароен 3 моҳ мешавад, баъдан видварен ё депортатсия мекунанд, дар ягон ҷо меқапанд, тафтиш мекунанд ки видварен депортатсиян через спецприём рой мекунанд. ҳамин гуна аҳволе ва ин 3 моҳара як бори дига бигем барои нафарҳое ки омадану муддати 3 моҳда документ накардан ҳамонро дар назар дорем. нафарҳое ки документ доред, шумо равен як рӯзам беистем биёен бе ташвиш. ва нафарҳое ки мо да савол метиҳанд мегӯянд бародар Абдуллоҳ, мо ҳуҷҷат дорем ба ватан барем, омада метонем. мо шуморо ин хел мегӯем ки бале мерен, биёен дар аэропорт, дар телефонтон камбудӣ наёванд, адресотонро пурра бигӯен, ягон камбудӣ дар аэропорт нашавад, бале омада бе ташвиш кор кардан метонем. ва ҳатто ба мо нафаре муроҷиат кард, рости номерҳои корӣ дар телефон мекунанд. баъд ҳамсуҳбат мешавем ки маълумот ҷамъ кунем ай нафарҳое ки чӣ ҳолатҳо барошон омада, то ки ба шумо фаҳмонем, то ки ба худмон мавзӯъ шавад дар видеоҳои оянда. мегӯям видна житл истода доштем, 6 моҳ нашида буд дар ватан истодана, ҳар сола уведомления мекардем. омадем аэропорти Внуково, ай телефонмон камбудӣ ёфта, ай сабаби ай телефонмон мақсад чизҳои ғайриқонунӣ ёфта, сайтҳое ки бояд намедаромадем ёфтан, ба ҳамин сабаб ҳам аннулировать кардан, ҳам депортатсия карда рой кардан. ва ҳатто ҳолатҳои шидесте ки нафарҳое ки шаҳрвандии Россия доранд, бигем ки дар роҳ меқапанд, бале ҳолатҳое мешавад аҳамият наметиҳанд, вале одам то одамша дорад. мегӯям манъ кардан, гуфтан ба кадом основания шаҳрвандии Россияро гирифтем. закс қати оилатонро занг бизан, биёя паспортча нишон диҳа, баъдан иҷозат метиҳем барои баромадан. ин хел гуна ҳолатҳо шидеста. ва нафарҳое мегӯянд ки шаҳрвандии дутарафа дорем, моро ҳамин хел манъ мекунем, ё ки мо зан ҳастем, моро ҳамин хел манъ карда пурсупос доранд. ҳамара ҳатто шаҳрвандои Россия 5-6 соат да бигем омада ай аэропорт баромада истиянд. ҳамин гуна вазъиятҳо, ҳамин гуна аҳволҳо, боқӣ бигем ҳар як нафар вақтча ақл дора, тафтиш назар ба пештарара ай ҳама ҷиҳат, дар Россия кор карданам, дар Россия гаштанам, ба Россия даромаданам, патент гирифтанам, граница гузаштанам, ҳама ҷиҳата мебинем ки ҳамамон сахттар шидагиай. боқӣ паноҳи Аллоҳ, миннатдорум ай ҳаматон бошед.